салом алайкум бародаро. Раҳмат барои мотиватсия ки шумо мо дар мотиватсия доден. Ай се дона подписчик дар миёни 10-12 рӯз ба 3500 подписчик расидем. Мо ҳам хостем ки ҳамаи дастгирии шуморо беҷавоб намонем. Ана мо иқдом гирифтем ки агар ба 100 000 подписчик бирасем, дар байни обуначиҳо, дар байни ҳамаи подписчикҳои худмон 10 телефон ройгон падарка кунем, ҷидо мекунем. мақсад шумо кадом блогера ки бихоҳем мо ҳамонро меёрем ки то шумо доверият кунем ки ҳамон тақсим куна чӣ бигзара, тоза ҳамин ив бигзара. мо намегем ки шумо дар 100 нафар подписатсия кунем, 200 нафар подписатсия кунем. то қадар ҳамин сайти худмон подписатсия мекунем, моли сайтам мемонам дар рӯи экран номо чиша ки бо видеои моро дигар блогерҳои дигар сайтҳо нагиранд, дахшо намонанд. подписатсия мекунем, лайк комент мемонем, тамом дига. дар 100 кас 200 кас подписатсия намекунем. раҳмат барои дастгиритон. ман умедворам ки шумо дастгирӣ мекунед, ҳамин сайта активша мехезонем. раҳмат барои дастгиритон ки дар 12 рӯз ба 3500 расидем.